бонувони ҳунарманди деҳаи Ширкент бо ифтихор аз ин анъанаҳои неки аҷдодӣ дастархонҳои рангоранг ороста меҳмонон ва сокинони деҳаро бо хони пурфайзи наврӯзӣ даъват карданд. ҳар як гӯшаи ин дастархон аз меҳнатдӯстӣ, ҳунармандӣ ва фарҳанги ғании мардуми тоҷик дарак медод. дар ин ҷашни наврӯз бо чӣ дастовез омадед? албатта мардуми тоҷик аз аввал ҳунарманду ҳунарпеша буд. мо низ ҷавонон аз бибию модарони худ ҳунарҳоро омӯхтем ва имрӯз мо дар дастархони наврӯзии худ бо нонҳои пухтаи худамон омадаем, ки онҳо иборат аст аз чапотӣ, нонҳои наврӯзӣ, кулча ва фатирҳои қатқату алафӣ. аз кадом ҷиҳат дастархони наврӯзиро имрӯз шумо муаррифӣ мекунед? дастархони наврӯзӣ аз мардуми тоҷик асосан дар фасли баҳор дастархони наврӯзӣ меороянд ва асосан аз ҳафсину ҳафшин иборат аст. ҳоло мо ҳафсинро дар ин ҷо тайёр кардем. ҳафсин аз ҳафт намуди чиз иборат аст. масалан аз сипан, аз санҷид, сирпиёз, сабза, сумалак, шарбат, себ иборат аст. наврӯзи ҳуҷҷатсапай бо шукӯҳу шаҳомати хос дар ин диёр таҷлил гардид. ҷашни наврӯз бо ҳама расму маросимҳои худ, бо ҳама шукӯҳу шаҳомати худ дар ин макони хеле зебову хеле дилнишин давом дорад. дар лаби дарёча занону бонувон ҷамъ омаданд, тарзи тайёр кардани хӯрокҳои миллиро ба ҷавондухтарон меомӯзанд ва албатта тоҷикистони мо як гӯшаи биҳишро мемонад, ки дар он анҳамин хел гиёҳҳои шифобахш аз қабили пудина, гашнич, шилха, пиёзи сабз ва якчанд намуд алафҳои дигаре, ки дар фасли баҳор мерӯянд ва асосан ин алафҳоро дар хӯрокҳои миллӣ истифода мебаранд ва шифонокии ин алафҳо то он дараҷае ҳаст, ки инсон баъд аз зимистон баромадан метавонад он нерӯ, он қуввае, ки аз даст додааст, боз барқарор намояд. наврӯз мардумро ба ваҳдат, дӯстӣ ва ободкорӣ ҳидоят намуда, дар дилҳо ҳисси умед ва фардои некро бедор месозад. бигзор шукӯҳи ин ҷашни фархонда ҳамеша дар қалби мардум боқӣ монад ва файзу баракати наврӯз ба ҳар хонадони кишвари азизамон Тоҷикистон сулҳу осоиш, фаровонӣ ва хушбахтии беандоза фаровон биёварад. имрӯз ҷамоли ту бар дида муборак бод, бар мо ҳаваси тоза печида муборак бод. гулҳо ки миён банданд, бар ҷумла ҷаҳон ханданд. наврӯз ба гулранги хандида муборак бод.